салому алайкум дӯстон. ҳозир ман ба шумо чӣ гуна настройка кардани сервер, яъне sharing мегӯянд, бародаро, ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. Чӣ хел мо бояд серверро добавит кунем. ҳозир бародарон, ман ба шумо нишон медиҳам. Меню медарем, снибар мерем, яъне ахир мерем, мултимедиа sharing, инҷа таъшда sharing навиштагиай медорем sharingда. хоб дар инҷа чо мекунем? инҷа выключит карги боша бародаро, мо ира выключит мекунем. невкам сискамай, невкам мемонем. дальше сервер махфӣ хай бародаро. баъди сервер портай, фарз кунем 00720. дальше пользователей паролаш хай махфӣ бародаро. баъди инҳоро буд кунем бародаро, мо чо мекунем? кнопкаи кабут дар пулт, кнопкаи кабутай як бор клик мекунем, межиқемаш статус бояд connected шава, disconnected connect мешава. яъне озир ма бародаро нишон метам иҷада ина disconnected. вақте ки кабута ҷиқидем, гирон кишид пакет, connected мешава. дар ҳамин таҳ connected, вақте connected кишид пакет прошивка кор намедиҳад. ин буд чӣ гуна настройка кардани сервер sharing. боқӣ дар панаҳ Аллоҳ бошем бародаро.